солҳои 50-ум замони равнақи пурхуруши хоҷагии халқ буд. дар сартосари ҷумҳурӣ муассисаҳои нав, нерӯгоҳҳои барқӣ, роҳҳо ва хонаҳои истиқоматӣ бунёд мегаштанд. суръати пешрафти санъат, кишоварзӣ, васоити алоқа вусъат меёфт. киностудияи миллӣ низ аз ин қоида берун набуд, ки корҳои эҷодӣ ва техникии худро ба пуррагӣ барқарор менамуд. Первое знакомство со столицей Таджикистана, выросшей на месте маленького кишлака Дюшанбе. Это Таджикский государственный университет. Гости узнали, что в Сталинабаде имеется еще 4 высших учебных заведения и 13 техникумов. Академия наук Таджикской ССР. Она объединяет 24 научно-исследовательских института. Здание Центрального комитета Коммунистической партии Таджикистана. Площадь имени Москвы. Всего год назад построено новое здание публичной библиотеки имени Фердоуси. Медицинский институт имени Абу-Али Сино. Педагогический институт имени Шевченко. Накануне юбилея закончено строительство Дома культуры. Сейчас в Сталинабаде 49 клубов и 4 театра. Здание Президиума Верховного Совета и Совета Министров Республики. Празднично украшен театр оперы и балета имени Садриддина Айни. 23 октября 1954 года. С докладом от 25-летия республики выступил председатель Совета министров Таджикской ССР товарищ Расулов. Совети Олии Республики и Совети Социалистии Таджикистан, Хукумат ва Комитети Марказии партии Коммунистии Таджикистан, Каргарон, Халқочион, интеллигенция ва ҳамаи меҳнаткашони республикаро ба муносибати иди бузурги миллии халқи тоҷик самимона табрик ва муборакбод мекунад. На трибуне первый секретарь ЦК Коммунистической партии Таджикистана товарищ Гафуров. Советская литература является могучим средством просвещения и воспитания трудящих. соли 1957 дар даҳаи адабиёт ва ҳунари тоҷик дар Москав бори нахуст филми «Дохунда» намоиш дода шуд. ин оғози давраи нави синамои тоҷик ва оғози парвози он ба сӯи экрани ҷаҳонӣ буд. Ниогаров аз филми «Дохунда» сар кард. Комитети марказӣ, роҳбарияти ҷумҳурият бисёр кӯшиши ғайрат карданд, ки ин филм то охир ҳама бо қувваи актёрони Таҷикистон ба навор гирифта шавад. Нет, о чем я боюсь быть? Я не доверю я это дело оборванцу Дохунде. Он не достоин того. Нет. О чем я не могу? О чем я не могу быть? Отпустите меня! Отпустите меня! Я раскрою вам тайну! Слушайте! Я раскрою вам тайну тюрьмы! Пустите меня! Вытащите меня! Под тюрьмой! Под тюрьмой подкоп! Ради Аллаха, вытащите меня под тюрьмой подкоп! Вы пожалеете! Вытащите меня! Вытащите! Вытащите! Подкопали! Разобрали стену! Это они сделали, они! Сознавайтесь, кто это сделал? Я! руҷӯи аввалини синамо ба адабиёти классикии тоҷик минбаъд амри воқеӣ шуд, ки нахустин филмнома дар тоҷикфилм бо муаллифии кинодраматург Виктор Шкуровский аз рӯи асари устод Садриддин Айнӣ рӯйнавор омад. мавсуф шахсан ба эҷодиёти устод Айнӣ шинос буд ва ба ҳунари ин адиби бузург баҳои баланд дода буд. Виктор Шкуровский, ки борҳо аз Москав ба Тоҷикистон омада буд, ба фарҳанги миллати тоҷик муҳаббат меварзид.
دختر شکر دختر چای دختران ابرو کت به من بینما شوم به تو غلام ابرو کت چی میبینی یاری فاطمه در بازار عثمان ندیدی اینم مثلی همون. аввалин қадамҳои режиссёри маъруфи тоҷик борис кимягаров ки аз шогирдони беҳтарини сергей эйзенштейн ва валерий кулишов буд ба арсаи синамои ҳунарӣ оғоз гардид. нахуст роҳ овардан ба мавзӯъҳои таърихию инқилобӣ дар бисёр филмҳои он замон фасоҳат ёфт. шурӯъ аз филми дохунда дар синамои тоҷик фаъолияти тӯлонию пурсамари рассом довуд илёбоев оғоз меёбад. бори нахуст симои ҳунарпешагони тоҷик асли бурҳонов, гулчера бақоева ва зӯҳро каримова дар экран зоҳир шуданд. нақши асосиро донишҷӯи гитис шогирди юрий завадский тоҳир собиров иҷро карда буд. Товарищ командир, мы захватили много винтовок и пулеметов. Войска эмира бегут. Бухару освободили. Сейчас нужно идти на восток. Нужно освобождать Куляб и сам Карм. Таджики должны отнять у ингера свою родину. тоҷик филм бори аввал асари мураккаби ҳунарӣ бо иштироки ҳунарпешагони зиёд таҳия намуд ва ин амал ба тарзи дурахшон ба анҷом расид. якумин декоратсия ки дар тоҷик филм сохта шуд дар ҳамин ҷо дар яъни ҳозира киностудияи тоҷик филм ба мо иҷоза доданд. бояд ҳамина қайд кард ки ин замини академияи улуми тоҷикистон буд ва инҷа тамоми дарахтҳо барои асал гирифтан як ҷои манзили онҳо буд. бо иҷозати кумитаи марказӣ ин замин ба тоҷик филм дода шуд пурра ва гуфтанд ки ҳар чӣ қадар хоҳедон дарахт мебуретон, ана декоратсия месозедон, ҳар чӣ хоҳедон кунедон, аммо филма гиредон. мо ин филмро сар кардем. дар он вақт аввалин филм фақат танҳо дохунда буд. дохунда дар ҳамин ҷо бисёри манзараҳо дар варзоб, дар кӯҳистон. баъд мо рафтем бухоро. аввалин омадани киностудияи тоҷик филм дар бухоро, дар онҷо зиндон, қаср ва дигар кӯчаҳои бухоро ба навор гирифта шуд. тамоми мардуми бухоро диданд ки ин дар асоси романи садриддин айнӣ филми дохунда гирифта мешавад. ҳама бо кӯшишу ғайрат ба мо ёрдам кард. соли 1957 филми пурраметраи одамони кишвари офтобӣ ба навор гирифта шуд. муаллифи филмнома ва коргардон борис кимягаров дар бораи баҳри тоҷик, нерӯгоҳи барқии қайруқум, кохи фарҳанги колхози Москва дар ситоиши аҳли меҳнат далелҳои синамоӣ офарид. آن را هنوز از خریطه ریسپوبلیکا پیدا کرده نمیتوانید. وی انا در اینجا در شمال تاجیکستان در ولایت لنین آباد واقع گشته است. در آبی آب انبار قریب 60 و برش 20 چقریم بوده بیشتر از 4 میلیارد مکعب متر آب میبرد. ستانسیه الکتریکی آبی قیراقم را نمایندگان 37 ملتی مملکتمان ساخته ایستادند و همین سبب است که آن را دوستی خلقها نام دادند. با انجام یافتن منطقه توربین یکم مرحله مهمی ساختمان به پایان رسید. шурӯъ аз ҳамон давра дар киностудияи тоҷик филм тафтишоти роҳбарияти вақт оғоз гардид ки тез-тез аз синамогарон ҳисобот талаб менамуданд. дар як моҳ камаш як бор ду бор кумитаи марказӣ омада материалро медиданд. аз вақте ки дидем дар ин ҷо як табаддулоте шуд ки дар филми дӯсти ман Наврӯзов филма манъ карда, чунки филм мумкин нест. чунки дар филм бисёр як задухурд буд дар республика.
یعنی که بویرکرات‌های بسیار بودند. اگر همون وقت فیلم به اکران می‌برآمد سال 61 اینقدر تبادلات در ریسپوبلیک نمی‌شد. یعنی که تمام رهبرای ریسپوبلیک از کار یعنی که خالی کردن و جزاها می‌گرفتن. فیلم تا این درجه چقدر بود چون که لپاتن بسیار چیزها رو می‌دونست. سناریویی که نوشتن و کارگری کمیته مرکزی بود. تمام سوابقه‌ای که کمیته مرکزی می‌گرفت و همه کمبودهای به نظر می‌گرفت و منهای فوش می‌کرد. Я встретил девушку полумесяцем кровь, на щечке родинка и в глазах любовь. Ах, эта девушка меня с ума свела, разбила сердце мне, покой взяла. Ах, эта девушка меня с ума свела, разбила сердце мне, покой взяла. соли 1957 тамошогарон нахустин филми мусиқии мазҳакавии тоҷикӣ «Ман бо духтаре вохӯрдам»ро аз экрани калон тамошо карданд ки то имрӯз тамошогари худро дорад. филми мазкур на танҳо дар ҷумҳурӣ балки шӯҳрати бузургеро барои худ дар иттиҳоди шӯравӣ касб намуд. дар кинофестивали байналмилалии кишварҳои осиё ва африқо филми мазкур соҳиби мукофоти аввалин кӯзаи болорин гардид ки дар он замон мукофоти арзишманде маҳсуб меёфт. шабу рӯз мо кор мекардем. театри опера балет, ғафор ғаламатзода, тамоми ансамблҳои помирӣ ҳам ба декада тайёрӣ медиданд, ҳам яъне ба наворгирии ин филм. мусиқӣ дар синамои тоҷик нақши меҳварӣ дошту дорад. мардуми мо табиатан дӯстдори суруду мусиқиянд. таронаву рақс ҳамнафаси эшон аст ва ин хислати мардум дар синамои миллии мо низ инъикос ёфтааст. оҳангсозони беҳтарини арманитабори қарни 20 Арам Хачатурян, Вано Мураддели, Дмитрий Пакрас, Александр Засцепин, Микоил Тарабердиев, Марк Фраткин, Евгений Крилатов, Эдуард Артёмов, Андрей Бобоев ва чанди дигарон ки барои филмҳои тоҷикфилм оҳангҳои дилнишин эҷод карданд. дар филмҳо сурудҳо мавқеи муҳиме доштанд ки аксари онҳо имрӯз ҳам машҳуранд. беш аз он мас тавассути сурудҳои кинофилмҳо мардумони дигар кишварҳо ба фарҳангу ҳунари мо таваҷҷӯҳ зоҳир мекарданд. чаро сафсата? ман сурудҳои халқиро месароям. ҳамаш дурӯғ? шояд ба духтарат рухсат медиҳӣ ки дар маҳфили мо овозхонӣ кунанд, мухторҷонака. бесор кардӣ. барои чӣ рафт? шумо ӯро хуб намедонед. бигӯед, чӣ гап шудааст? ҳозир ҳамашро мефаҳмонам. гӯш кунед. ҳамин духтар нест, лола нест. чӣ қадар ман духтар наовардам, чӣ корҳое ки накардам, маъқул нест. ахир ман маҷбур шудам ба комитети камсамоли республика равам ки як духтара камунҷа шишта чоп мекунам. ман гуфтам номи шумо чӣ? Роза. якум котибатон ҳаминҷа? дар омадем якум котибкати гап задему. ман гуфтам ки ҳамин духтари шумоя, мо ҳамин хел филм мегирем, ман бурда ба режиссёр даъват мекунам ки марҳамат пойрака гиред. омадем ба перилиште нишон додем, гуфт ки ана ҳамина мо мегирем. ин булбули мо лола месарояд. чӣ овозе? шабу рӯз мо аз кор озод набудем. агар дар зиндагӣ чорум смена мумкин мешуд, мо чорум сменаам ташкил мекардем. афсӯс ки фақат 3 смена кор кардан мумкин буд, лекин мо 2 смена кор мекардем. Чистильщик я, не трать минут, по щетке жду, и
молодым, и старым нужен мой веселый труд. И молодым, и старым нужен мой веселый труд. تمام رقاصه ها اشوره ناصرова لطفی زاهدova تمام انسامبل ها همه به این کار جلب کرده شد. одатан ҳайатҳои расмӣ, адибон, ҳунармандон ва соири миллатҳо ки аз кишварҳои хориҷ ва ҷамоҳири шӯравӣ ба ҷумҳурии мо ташриф меоварданд, ҳамагӣ дар навори кино сабт меёфтанд. ба шарофати ин, кинодокументалистика тӯли 70 сол ба таърихномаи зиндаи Тоҷикистон мубаддал гашт. дар солҳои 50 филмбардорони соҳибҳунар Василий Кузин, Нарзулло Тилоев, Иброҳим Барамиков, Мамадқул Арабов ва Владимир Бегилов фаъолона кору фаъолияти эҷодӣ мекарданд ки имрӯз заҳмати эшон чун порае аз таърихи ватан дар бойгонӣ мондагор аст. Радостно, как самого дорогого гостя, встретили товарища Ворошилова члены одного из крупнейших республики, колхоза Москва Ленинабадского района, которым руководит важный герой социалистического труда Саидхаджа Урумхаджаев. филми вазифаи олии Борис Кимягаровро соли 1958 тамошогарон хеле хуб пазироӣ карданд, ки дар он замон мавзӯи замонавӣ маҳсуб мешуд. қаҳрамони асосии филм духтарзани ҷавон Зульфия Аҳмадова буд. коргардон дар ин филм ҳунарпешагони ҷавони тоҷик Дилбар Қосимова, Гурминҷ Завқибеков, София Туйбоева, Мурод Орифов, Асли Бурҳонов ва Анвар Тураевро барои нақшофарӣ истифода намуд. филм соли 1959 дар кинофестивали умумии иттифоқии Киев соҳиби дипломи ҳавасгардонӣ шуд. Я этого не допущу. Да вы что? Вы понимаете, что делаете? Весь район надо мной смеяться будет. Ну как еще объяснить вам? Хафиз Нурматович самый опытный акушер в районе. Он уже 20 лет работает здесь. Это по-вашему он акушер, а по-моему он мужчина. Мужчина, вам ясно? Что? Не было еще в нашем роду такого позора, чтобы мужчина... Алиева родила сына. А? 4 кило. Сына? Ты горишь в вышине, и у друга в окне, и в любимых глазах улыбаешься мне. Огонек, огонек, ты свети, свети мне в пути. های جناب گرخ این حیات من کوه کلان شدگی در کوه زندگی میکردم در بدخشان. دولنو بریس مخیلش رول به من برای آن دادن که گفت که تو از حوزه رول ارتباط برآمدی، از حوزه رول دوست من نوروزوف برآمدی. این رول برای شما چی نیست. من و یعنی که همه قدر آزاد بازی کردم که همین وقتا که همین متخصص هایی که میتو چیز میگن که همین ها بازی کردم و گفتن که حقیقتا начальник همین بود است. ما هیچی نیستیم در نزد خودت. О любви у нас много написано. Стихов и мудрых изречений.
Но когда приходит любовь, все эти слова кажутся такими бесцветными. Они ведь больше не нужны. Любовь ясна и так правдива. Горе человеку, который изменит ей. солҳои 50-ум синамои тоҷик бештар бунёди сохтмонҳои муҳимтарини тоҷикистон, рушди кишоварзӣ, корнамоиҳои меҳнатӣ ва кашфиёти илмиро рӯйнавор меовард, то ин соҳаҳо ташвиқ шаванд. Салом, проходите, проходите. Салом. Пожалуйста, проходите. Угощайтесь, Я бродил среди скал, я в снегах замерзал, но всегда в трудный час ты как друг помогал. Огонек, огонек, ты свети, свети мне в пути. Огонек, огонек, счастье мне помог ты найти. вале офариниши худи онҳо далели боз як комёбии давлати мост. синамо ҳамаҷониба вусъат меёфт. ба арсаи он ҷавонони бо маҳорату соҳиб истеъдод ва ҷӯянда қадам ба қадам ҳунари худро сайқал медоданд. онҳо минбаъд филмҳои моро ба кинофестивалҳои обрӯмандтарину машҳуртарини ҷаҳон ва ба ҳамаи экранҳои мамолики дунё пешкаш мекарданд. ва муҳимтар аз ҳама он аст ки ин асарҳо сазовори муҳаббати самимонаи мардум мешуданд. аз насли аввал то насли минбаъд синамогарони тоҷик маҳз бо ҳамин ҳадафи олӣ дар ҷодаи филмофарӣ камари ҳиммати хешро маҳкам баста буданд ки пешрафти имрӯзи мо дар ин ҷода аз баракати заҳмати эшон аст. Я встретил девушку полумесяцем брод, на щечке родинка и в глазах любовь. Ах, эта девушка меня с ума свела, разбила сердце мне, покой взяла. Ах, эта девушка меня с ума свела, разбила сердце мне, покой взяла.